Hi everybody, салом дӯстон ва забономӯзони азиз, хушомадед ба канали touchenglish.com. маконе аст ки барои шумо забони англисиро ҳамчун воситаи муошират осон ва қулай мефаҳмонад ва ҳадафи асосии ин канал омӯзонидани забони англисӣ ҳамчун воситаи муоширати байналмилалӣ мебошад ва ин бахши саволу ҷавоб аст дар канали touchenglish.com. агар шумо ҳам дар омӯзиши забони англисӣ ягон мушкиле доред ё ки ягон мавзӯи забони англисиро намефаҳмед, дар комментария нависед, мо ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳем гардонид. ва дар ин бахши саволу ҷавоб мо тасмим гирифтем ки ба ду саволи аъзои гурӯҳ ҷавоб гардонем. Саволи якум, Саъдулло Ҷалилов савол доранд ки уғурак ё уғур бо забони англисӣ чӣ хел тарҷума мешавад? уғурак ё уғур як зарфе ҳаст ки барои қима кардани гиёҳҳо ё он ки барои қима кардани ғалладонаҳо истифода бурда мешавад. ҳамин уғурак ё уғурро бо забони англисӣ бо чунин роҳ тарҷума мекунанд. Motor, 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 motor. Misol: motor, motor, motor. This is a motor. In уғурак аст. дар ҳамин уғурак гиёҳҳо ва ғалладонаҳоро мегузоранд ва қима мекунанд. ҳамин уғуракро бо забони англисӣ motor, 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 motor мегӯянд. ва Misol: The mortar is used for chopping the herbs. Як бор мехунем. The mortar is used for chopping the herbs. яъне the mortar уғурак is used истифода бурда мешавад for chopping барои қимакунӣ for chopping the herbs яъне гиёҳҳо. The mortar is used for chopping the herbs. با زبان توجیکی یعنی уғурак барои қима кардани гиёҳҳо истифода бурда мешавад. Is used истифода бурда мешавад. For chopping барои қимакунӣ. The herbs гиёҳҳо шакли ҷамъ. The mortar is used for chopping the herbs. ва саволи дуюм аз тарафи Сулаймонов Баҳодур савол додааст ки ман ба Германия меравам барои сайёҳаткунӣ. ҳаминро бо забони англисӣ чӣ хел тарҷума кунам гуфтааст. пас рафтем. ман go рафтан to Germany ба Германия ё ки ба Олмон. for traveling барои сайёҳаткунӣ. I go to Germany for traveling. I go to Germany for traveling. Germany Германия, Олмон. Go рафтан. Go to Germany ба Олмон рафтан. For traveling барои сайёҳаткунӣ. акнун як бор ман калима ва ҷумлаҳоро мехонам, баъди ман такрор. So let's go. рафтем. Motor, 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 motor. уғурак. This is a motor. ин уғурак аст. What is this? ин чӣ аст? This is a motor, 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 motor. Misol: it's a motor. It's a motor. ин уғурак аст. What is this? ин чӣ аст? Гӯед. It's a motor. It's a motor. ин уғурак аст. The motor is used for chopping the herbs. як бор баъди ман такрор мехонам. The motor is used for chopping the herbs. Бала. The motor is used for chopping the herbs. Ана куни як бор хонед. Ahsan, great. ва саволи дуюм. Ман I go рафтан. I go ман меравам. To Germany ба Олмон ё ба Германия. For traveling барои сайёҳаткунӣ. I go to Germany for traveling. ман ба Германия ё ба Олмон ба сайёҳаткунӣ меравам. Вела, акнун ман шумо якчанду савол медиҳам ва шумо дар савол ҷавоб гардонед. уғурак бо забони англисӣ чӣ мешавад? уғурак. Motor. Ahsan.
What is this? این چی است؟ It's a mortar. این عبارت است. آفرین. استفاده برده می شود. با زبان انگلیسی چی خیلی میگوییم؟ Is used. احسن. برای قیمه کنی. For chopping. گیاه. چی می شود؟ The herbs. احسن. The mortar is used for chopping the herbs. من با زبان انگلیسی چی خیلی می شود؟ من. I. رفتن. Go. احسن. Great. To Germany. و گرمانیا. اکنون آلمان با انگلیسی چی می شود؟ گرمانیا. Germany. احسن. سیاحت کنی. Traveling. Traveling. Great. I go to Germany for traveling. این بود بخش سوال در کانال targetenglish.com. اگر شما هم در آموزش زبان انگلیسی یگان کلمه، فراز یا یگان موضوع زبان انگلیسی رو نمیفهمید، در کامنت نویسید، ما حتما خوانده از نام شما ویدیو کرده نشان خواهیم داد. تا درس آینده، بای.